Zombie apocalypse. салом алейкум мардум ва салом дӯстон. Шумо дар канали Таҷ ММА мебошед ва муддате буд ки мо бо шумо дар алоқа набудем ва айни ҳол бошад барномаи навбатиро пешкаши шумо мегардонем. Хай биёд гапро дароз намекунем, рафтем. Лаҳзаҳои аз ҳама беҳтарини варзиш. Главный бой вечера. Якумин дар таърихи боексони тоҷикӣ нам бошад Фаридун Одилов, ки дар вазни 84 килограмм аз командаи Тимбаёнов шаби дирӯз дар ҷанг бар зидди Сергей Каленин боеци урус пирӯз гашт. яъне чӣ гуна пирӯз гашт? Дар охири раунди чаҳорум бо буғи нафас рақибро мағлуб карда соҳиби камарбанд шуд. ҳама каса табрик мекунем Фаридун Одиловро. ва боз дӯстон нагуфта намонад ки баъди ин муҳориба рекорди Фаридун Одилов 16-2 гашт. ва дӯстон ба фикри шумо рақиби ояндаи Одилов кӣ мешавад? ҳатман дар комментария нависед. ва боз нагуфта намемонем онро ки Ҳабиб Нурмагомедов ба Одилов муроҷиат кард ва гуфт ки шояд моҳи август дар Тоҷикистон муҳориба гузарад. Хотел бы сказать, что на этот год у нас еще 11 турниров запланировано. И на август месяц, скорее всего, наверное, если Фаридун будет готов, пускай защитит этот титул у себя дома в Душанбе. Поздравляю вас всех. ва Одилов бояд камарбанди худро ҳифз кунад. Хай дӯстон, ин буд хабарҳои охирин аз мо. ҳатман фикри ё ин ки саволҳои худро дар комментария нависед. Дар видео лайк монданро фаромӯш накунед ва албатта подписатсия кунед. Колокольчикам ҷиқед. Бо шумо будем мо аз командаи Таҷ ММА. То барномаи навбатӣ зиндаву саломат бошед. Zombie apocalypse.